ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик ва подписчикони ютуб канали мо Насим ТЖ. Ҳама каса шебачо хуш омадед ба канали мо. Мардуми ғариб ва мардуми деҳқоно чиҳол донишҷӯёнар, имрӯз 3 январи соли 2025 ҳаст. 1000 рубли русӣ баробар ба 104 сомон мебошад. барои реклама кардан мошин, хона, замин, ягон техника, трактор, аппарат дошта бошед, дар ватсайи мо 911 32 43 44 сурат гирифта маълумоти пурра шароӣ кунед. дар оянда иншоалло реклама карда дар муддати кӯтоҳ техникаҳои шуморо ё ин ки мошинаи шуморо фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, лайкҳоро базоем ва дар канал подписатсия кунед. шербачаҳо рости гап 2000 одамиге нарасида барои 100 000 шидан. аз амода хоҳиш мекунем касоне ки якмо дар канали мо даромадеста подписатсия кунед, лайкҳоро бизанед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. хоб дӯстон, ба ҳаматон тамошои бо фароғат. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини Ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбуни нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум Ака. Акаҷон, яъне ки ҳами бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳами я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред бор рафта? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Адрес метро Катени, номерои WhatsApp Акамон. Мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, мотоблоки фурӯшӣ ҳасте ки соли баромадаш 2023 сол дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, яъне ки мотоблок ба кор тайёра гуфтагӣ. комплект бо ҳамроҳ фреза ва телешка дорад. қарор дорад дар совхози Вахшта мебошад. нархаш бошад дӯстон 16500 сомонӣ. касоне ки дӯстони азиз дар комментария мотоблок гуфтагӣ бед, марҳамат, мотоблоки фурӯшӣ бо нархи арзон 16500 сомонӣ дар номерҳои 009 22 81 04 WhatsApp дӯстон тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин техникаи фурӯшимо дар навори имрӯза, яъне ки трактори фурӯши Юто 1443 соли баромадаш 2022 солай. соҳиби техника гуфтагӣ дӯстон ки 140 қувваи аспро дорад. комплект бо ҳамроҳ якта плуги, яъне ки плуг дорад ки плугуш то мехӯрад гуфтагӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. нархаш бошад дӯстони азиз 370 000 сомониш мега. кондитсионер печка 4 баллони нав дорад. кондитсионер печка кор мекунад. аз 370 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад гуфтагӣ. яъне ки савдо дар назди трактор. рақамҳо барои тамос 918 47 69 70. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин трактори фурӯшимон, яъне ки трактори фурӯши Т28 мебошад. дар ҳолати хуби техник қарор дорад. комплект бо ҳамроҳ якта плуг дорад гуфтагӣ ва қарор дорад дар ноҳияи Дангара. дӯстони азиз, ина марҳамат, яъне ки навор кардагӣ мо дар равон кардаган ҳолати коркуниш хе кор кардесай аз дӯ завод мешавад, яъне ки ба кор тайёра гуфтагӣ. қарор дорад дар ноҳияи Дангара. нархаш бошад дӯстони азиз 27000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. муомила дар назди ҳамин техника. рақамҳо барои тамос 926 23 23. дӯстони азиз, номери WhatsApp, номери дастиш ҳар душқади кор мекунад. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки тракторхар бошед, ҳатман дар ҳамин канали мо, яъне ки дар канали Насим ТЖ подписатсия кунед. рости гап, беғайр аз ҳамин канали мо ягон одам нестае ки мисол ҳам хеле навори техникаҳоро барои шумо пешкаш кунад. подписатсия кунед. иншоалло скоро мо ба 100 000 подписчик мешавем. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаритон. лайкҳоро бизанед, шерӯнар, ҳатман подписатсия кунед. дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ трактор Т40 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 баллони 80 фоиза дорад ва
адрес қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг. Нархаш бошад дӯстони азиз 20000 сомонеш мегӯям. Боз муомилаи хуб дорад. аз номи сомонаи мо Насим Диҷай салом ҳастанд. боз иншоалло ки арзон мекунад. дӯстони азиз, рақамо бароятон мост 987 22 35 67. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, самосвол зил 130 мебошад. сӯзишворияш бензин ва газ. коробкаш механикаи ҳолаташ беҳтарин. гуфтагие ки солаш аниқ кардаги нест, яъне ки солаша намедонам гуфтагие. балонош 80% қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг. нархаш бошад 60000 сомония. муомилаи хуб дорад гуфтагие, яъне ки арзон мешавад дар назди техника. балонош 80% ягон камбудӣ надорад, ба кор тайёрай. рақамо барои тамос 987 22 35 67. марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, марҳамат, трактори беҳтарин ҳолаташ яъне ки бениҳоят хубай. МТЗ 81 соли баромадаш 1999. ҳамаи ҷош 100%, 4 балони нав, стартер яъне ки аккумулятор нав кардаги гуфтагие. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. ба кор тайёрай. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 95000 сомонӣ гуфтагие. касоне ки агар то даҳум числара мара занг бизанад, агар фурӯхтагиш набошам, яъне ки 92000 сомонӣ фурӯхта мешавад нархи охиришай. плюс 7 қади охириш 5741. дӯстони азиз, номери WhatsApp дорад. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки трактори комплект кофтеста бошад, марҳамат, трактори МТЗ фурӯши 80 астай. документош ҳамаш 100% гуфтагие. комплект бо ҳамроҳ культиватсия дорад, чизил, барана дорад ва ба ҳама ҷой, яъне ки якҷоягӣ фурӯхта мешавад. ҳамаш 100%. ба кор тайёра. краскаш нав кардаги. балонош 70%. хоб, нарша дӯстони азиз 85000 сомонӣ мегӯям. муомилаи хуб дорад. қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. номерош 920 04 93 90. номери ватсапаш 963 плюс 7 қади 044 90 70. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин техникаҳо фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат кунед дар ватсап рӯй кунед. иншоалло реклама карда дар наҳои оянда фурӯхта медиҳем техникаҳои шуморо. дӯстони азиз, боз як тӯи дигар ҳастаи трактори МТЗ 81 фурӯши срочна. дар ҳолати хуби техникаи солша навистагӣ нестай ва қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш бошад бардоро 105000 сомонеш мега. боз муомила дорад. рақамо барои тамос 501 61 00 80 қади. марҳамат, ба ҳамин рақамо дар тамос шавед. дӯстони азиз, трактори фурӯши МТЗ 81 астаи. соли баромадиш 2022 солай. 4 балони 80% ба кор тайёрай ва қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пешина Калхозобод. нархи трактора дӯстони азиз 235000 сомонеш мега. камтараки дигар боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 987 985 07 13 53 қади. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боз як тӯи дигар ҳастаи трактори фурӯши МТЗ 81. ҳолаташ беҳтарин. соли баромадаш 2022 солай. 4 балони нав, ба кор тайёр ва қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархи трактора дӯстони азиз 220000 сомонӣ мега. муомила дорад. савдо дар назди ҳамин техника. рақамо барои тамос 987 05 04 76. марҳамат, муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, мегузарем ман нуҳумин эълони имрӯза, яъне ки трактори фурӯшии Тайван ҳастай соли баромадаш 2024 солай. Истеҳсоли Хитой 240 қувваи аспро дорад гуфтагай, 4 та баллони нав дорад, кондитсионер, печка ҳамаш кор мекунад. Дар ҳолати хуби техникаи нақша дӯстон 378 000 сомоне мега. Рақамҳо барои тамос 919 96 46 76. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, даҳумин эълони мо трактори фурӯшии МТЗ-80 соли баромадис 2008. Краскаш сабзай, дар ҳолати хуби техникаи баллонои ақибаш 70% ҳастанд ва қарор дорад дар ноҳияи вахш. Дӯстон, трактор гуфтагия ки ба кор тайёрай ва қарор дорад дар ноҳияи вахш. Гуфтем нархи трактор бошад 155 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Рақамҳои соҳиби техника 908 66 16 61. Марҳамат бародаро, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо яъне ки мехоҳед ки ҳамарӯза аз нархи навои техника бохабар бошед, ҳатман дар канали мо хоҳиш мекунем подписатсия фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мост. дӯстони азиз, эълони навбатии мо трактори фурӯшии МТЗ-80D дар ҳолати хуби техника, яъне ки истеҳсоли Беларусия, баллонош 80%. Солша гуфтагӣ нестай. Касоне ки агар маъқул донишида бошад, марҳамат муроҷиат кунед. Қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нархеш бошад 85 000 сомонӣ. 904 15 07 44 қади. Марҳамат бародаро, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, марҳамат, номерҳои ватсаи мо ҳастанд. Ягон хотон хона, замин, ягон техника, трактор, аппарат доштаи бошед барои реклама кардан. Номерҳои ватсаи мо 911 32 43 44. Дар ватсап сурат ва маълумоти пурраҷарое кунед. Иншоалло реклама карда дар навои оянда фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро бизанед. Раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, мини трактор ҳастай дар ҳолати хуби техникаи гуфтага ки ягон камбудӣ ва расход надорад, ба кор тайёрай. Баллонош системаи беҳтарин ва қарор дорад дар ноҳияи Деваштиҷ. Ҳамаш 100% ба кор тайёр. Нархаш бошад дӯстони азиз 65 000 сомониш мега, муомила дорад. 933 09 10 00 қади. Марҳамат бародаро, ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, бисёр дар комментария менависанд ки акаи Насимнаҷон, илтимос трактори МТЗ-80 як ба навор бигӣ, яъне ки бениҳоят трактори хубанд. Марҳамат, ҳамин гапишон мо яъне ки дар замин намондем. Боз ҳастаи трактори МТЗ-81 ки соли баромадиш 2020 солай. Дар ҳолати хуби техникаи ва қарор дорад дар ноҳияи Мастчоҳ. Бародаро, нархша гуфтагай 230 000 сомонӣ бигӯ. Рақамҳо барои тамос 927 02 16 60. Марҳамат, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар яъне ки чӣ хеле техника мехоҳед, ягон техника, трактор, аппарат, дар комментария бинависед, ҳаракат мекунем дар оянда, яъне ки реклама мекунем. ҳатман подписатсия кунед ва дар комментария бинависед ки аз куҷо трактор ё ки камаз дар кор бошад, бинависед, ҳаракат мекунем, кофта пешниҳоди шумо мегардонем. дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ дар ҳолати хуби техника, яъне ки пеши ақибаш гуфтага ки кавш дорад, ҳолаташ беҳтарин. Баллонои ақибаш 4 та дар ақиб баллон дорад, дар пеш 2 баллон дорад. Баллонош состояниеш хубанд ва қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина, Қурғонтепа. Нархаш 140 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Рақамҳо барои тамос, номерҳои мегафон 903 53 86 86. Марҳамат, дар тамос шавед.
дӯстони азиз, 15-ҳумин техникаи фурӯшиён боз ҳастаи трактори фурӯши МТЗ-82 соли баромади 2022 солай. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, балнож 80% ба кор тайёр ва қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина Қурғонтепа. нархи трактор бошад 185,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, яъне ки 185 та фурӯхта мешавад. 937 26 22 85. марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, трактори фурӯши МТЗ-80 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, бо нархи арзон сорошна фурӯшӣ. балонои ақибаш 80% ҳастанд. гуфтагиай ба кор тайёра ва қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, пешина Калхозобод. нархи трактор бошад 96,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. камтари дигар боз савдо дорад. рақамовари тамос 227 81 00. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, ба хотири подписчикҳо як дигар боз трактори фурӯши Т28 мондем. компания дастаи якта культиватсия дорад. гуфтаги дорушапак дар ҳолати хуби техникаи ҳама ҷоз 100% ягон камбудӣ надорад, ба кор тайёр мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша дӯстон 50,000 сомонӣ мегӯяд. рақамо барои тамос 928 88 32 87. марҳамат, ба ҳамин рақамо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, воқеъ сарбаланд хона обод бошед. лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. худованд меҳрубон нигаҳбонатон бошад. хайр, то видеои оянда.